Assalomu alaykum binodagon muhtaram. Ba shuma diplomatli vrach-urolog, androlog, xirurg, vrach-ultraskuy diagnostika Erkinjon Yo'ldashev. Binodagon muhtaram у дар шаҳри Ташкент имрӯз 27 апрел соат дар Ташкент 12:10. Значит, мо 2 ҳафта ва инҷо омадагим. Медонед ки постоянно мо дар шаҳри Москва истиқомат мекунем ва дар онҷо кор мекунем. Бинандагон мухтарам, имрӯз мо ду рӯз касалоро қабул кардем ва ҳозир якум оператсияи мо. Ин бемор ҳам аз Тоҷикистон аст ва бемора момош хеле мушкул аст. Инҷада азоспермия, спермограмма 0% ва ҳамин спермограммада 0% спермограммада значит сперматозоидо нест. Ва албатта бинандагон мухтарам, ин хел ҳолатҳоро ман дар таҷриба мебинам. Диагностика мода бисёртар қиинтар, душвор аст. Вообще Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистонда даже дар Москваям. Барои ҳамин то ҳамин оператсияро қадамо бояд нағз ҳамин шудаги бояд бошад, туғри шудаги бояд бошад. Яъне ора туғри диагностика кардан дар кор. Якуми гормонои ҷинсӣ, дуюмиш инҷада генетический анализу касалое ки авлод ба авлод мегзарад, сеюмиш урологический касалё, идиопатический, яъне ҳама диагностикаро туғри кардан дар кор. Баъде ки мо туғри кардем диагностикаро, албатта бемора 3 моҳ мо тайёрӣ дидем, барои ки гормонои ҷинсиш паст буд. Инҷада мо бемор ба значит гормон додем. Гормоне ки шумо фикр кардаги гормон нест. Вай гормон мисол одамо хити фикр мекунанд ки преднизолон, дексаметазон вай гормоно пожизненным показанием. Кайки бемор ягон хавфи касал ёки асорати аз касал бисёр бошад, ҳамон гормоноро мекунанд. Лекин ин гормоно агар ба кӯтоҳ ба тоҷикӣ гуфтанӣ бошем, ин гормоное ки ҳамин значит витаминои тухмо аст. Яъне вай ба мотиватсия медиҳад, стимулятсия мекунад. Дар тухм чанд қасм сперматозоид кам бошад, аввалро бисёр мекунад. Ин ягон зарар надорад, фақат ҳамин тухмда таъсир мекунад. Мо ҳозир ҳаминро кардем дар мобайни 3 моҳ. Ва ҳозир мо оператсия кардем. Мана инҷода эмбриолога ин соседни комнатада. Уро мо ки уже микроскоп қати аз дурун мегирем, ҳамин ривоҷ ёфтаи каналҳое ки сперматозоидо ва инро ҳамаша отмечат мекунем. Мана хеле када отмечат кардем аз кадом нуқта мо гирифтагием. Мисол 11 нуқта, 6 нуқта ва инада чашки Петри гуфтаги аст. Мо ҳозир эмбриолог вайда медем. Мана эмбриолог шудаген, инҷа эмбриологический лабораторияи калон специалистои хориҷӣ омадаген аз Турсия ва ё ҳамаш проверка мекунанд ва ҳамин чашки Петрида номериша нависонда вай ба рӯй мекунем. Агар аз ҳамон ҷагота хуҷайрое ки сперматозоида нутфара агар биёвад, значит мо чӣ кор мекунем? Аз ҳамин тухмо бисёртар мегирем. Ҳамин хеле када мо методикаи худумона кам бошида ҳам хеле чӣ кардем? Буровардем, просто ки туғри шавад. Баъди ҳаваям агар набирояд, мо чӣ кор мекунем? Гистология рӯй мекунем. Гистология гуфтаги ҳамин хуҷайрое ки дар значит тухмда хуҷайрое ки модарзод ҳаста ё неста, агар бошад, дигар тухмиша бо стимулятсия карда, дигар методика қати вуҷуд аст, экзосом аст, ҳолаваи клетки, дигар хуҷайрое ки таъсир мекунад, укол карда баъд метавонем аз дуюм тухм мо сперматозоидро бигирем. Барои ҳамин гуфтани ҳастам ки кадом одамода беззурриёти бенаслӣ ҳастай, вай одамо метавонанд ҳамин оператсияро кунанд. Ин окончательный нуқта ҳамин оператсия охирашда ки микротеза кардед, туғри диагностика кардед, хулоса бинем и баъди гистология ҳал мешавад ва шумода аниқ мешавад. Барои чӣ? Барои ки мо хеле накада ман дар таҷриба мебинам анализош натуғри гирифтагӣ ҳамаядам не, мисол 95% ҳамин хеле, лекин намедонам аз сабаби чӣ. Барои ки андрология ҳоли нағз ривоҷ наёфтааст, лекин 5% ҳолда ҳастае ки зуд проверка мекунад. Мисол дина ай центр урология овардан доктор ҳамаша туғри кардаги молодец. Лекин бисёр ҳолатода ки ҳам хеле мешавад ки барои чӣ гуфтаният ки шумо ҳам хеле нашавад шумода мо диагностика натуғри кардаги ёки микротеза накардаги, просто кушода гирифтаги гуфтаги ман сперматозоидро гир бурад бинад. Не, сперматозоидро бояд ин шумо микроскоп қати бигиред. Сперматозоидро шумо бояд микроскоп қати бинед, микротеза кунед. Эмбриолог бояд шиштагӣ бошад, эмбриолог бинад, дар ҷош бинад дар пой. Хеле дода чашки дар рафта бин нагӯяд. Барои ҳамин бинандагони муҳтарам, ки моро тамошо мекунанд, ҳаста ки беморое ки фарзанд доранд, худо ба шукр гӯед ки алҳамдулилла шумо фарзанд дорин, беззурриёт нестед. Беззурриёт ки одамо ҳастанд $1,000,000 даже тайёр ҳастанд ҳамин ба додан, лекин фарзанд намешавад.
برای همین خودتون احتیاط کنین، سلامت باشید. اگر ویدیوهای ما به شما معقول شده باشد обязательно دیگران قطعی поделиться کنید، подписаться کنید و کامنتاریادا فکرهایی که خودتون اگر شما در تجربهتون هم خیلی اویلا را دیدگین که فرزندان نشدگی 10 روز فرزند شدگی بعد نشده بعد شدگی هم نور همشه قطعی ما بنویسید در کامنتاری خونده ما обязательно جواب میدیم. سوالی که داشته باشین در کامنتاری میتونید بنویسید. با ما ابونه شوید. با شما دیپلمین врач-уролог, اندرولог, хирург-уролог و врач ультразвуковой диагностики Кинджон Юлдашев. سلامت باشید.